Салому алейкум. Баъд аз бозори, баъд аз бозори Портер омадем бозори Спринтер. Бозори Спринтер баъзан дархостҳо шуда буд, ки масали Спринтери бартавой, мана Спринтери бартавой 2006 140 ҳазор гуфтост, ки будем 140 ҳазор, 140 ҳазор. Хай, пешу пушти маънош нест. Подпишитесь, пожалуйста. Вам не сложно, а мне приятно. Этим вы мотивируете меня выпускать новые и полезные ролики. Хуб, дигар Спринтероям пусим ё напусим? Хай, дудила, дудила. Соҳибошон, ба соҳибои ҳамин Спринтеро чота ба Вот еще видео. Нохоҳам, нохоҳам. Может, вам понравится. Реклама кунем ба. Хай, ҳозир мена меписем. Я соҳибашон нест, медоя дар маҳкам аст ё дар маҳкам. 2007 будааст, мана 2007 будааст ки 2007. Хай, нархҳошон маълум не, соҳибошон нест, ки меписем. Инҷа нумур зада мондагӣ. Спринтере, Спринтере мусофирбар ҳозир меписем. На Спринтери, Спринтери мусофирбар 2008 205 ҳазор гуфтааст, ки будем 205 ҳазор. Хоб, дигарашам писем, ҳозир меписем. Чанд пул гуфтастин, ака? Солаш чанд? Аҳа, ба ногоҳ писигитон неми? Спринтер мусофирбар 2008 будааст, мана. Мусофирбар. Короче, мамиқа Спринтеро баъзан одамҳои соҳибашон, баъзошон анда соҳибашон нест. 2012, мана мусофирбар, мана 2012 мусофирбар 175 ҳазор савдо шудааст, 175 ҳазор ба. Аз он ҳозир ранги пустига омад. 175 ҳазор ба 2012. Хай, хуллас, бародаро, як дастгири кунтон. Агар масалан ҳамин Спринтер шово интересный бошад, масалан подробно гиред, агар худи ҳамин активности шово вобастада, масалан ҳамин Спринтер бо пуррагӣ гирифтам. Хай, боқӣ суҳбат боқӣ мегӯем. Хеле хуб, рафтем.